ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. 8 дона квартира сексия аз дохили шаҳри Душанбе баҳри шумо пешкаш мешавад дар канали ютуби Саудо ТВ 01. дӯстони гиромӣ, навора бо диққат, хушрӯ, сабр карда ором тамошо кунед. 8 то квартираи арзон аз дохили шаҳри Душанбе аз рӯи хоҳиши подписчикҳо буд, аз рӯи хоҳиши тамошобинҳо буд. мо ҳам гапора дар замин назадем. комментариҳое ки кадан мо ба назар гирифтем, навора пешкаш мекунем. пешакӣ лайкотона монен. Дар канал подписатсия кунен, фикротона дар комментария баён карда монен. барои реклама рақамора мегузорам. хона, замин, мошин, квартира шояд фурӯшӣ бошад дар шумо, метонен муроҷиат карда мо реклама карда дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм фурӯшта мегузорем. эълона бинен, дам бигирен, оҳанотона роҳӣ кунен. ассалому алайкум дӯстони азиз. қабули оҳанпора аз ҷумла мед, чӯбун, алюмини, батарея, пластик, салафан, коғази сафед, тунука, пластмас, пасуда ва тамоми намуди чизҳои кӯҳнашударо қабул мекунанд. зил, камаз, мошини майда чизе бошад, мо худмон аз хонаҳоятон рафта мегирем, қабул мекунем. дӯстон, дар ватсапи мо аз номи канали ютуби Саудо ТВ муроҷиат бикунен. дӯстони азиз, чӣ қадаре молу маҳсулоти фурӯшӣ дорен, яъне ки оҳанпора ҳай, чизҳои кӯҳнашуда ҳай, чизе ки дорен дар ватсапи акам муроҷиат бикунен. акамон маслиҳат мекунанд, мерава айхонатон мегиранд. ба дили пир аз номи ютуб канали Саудо ТВ марамат муроҷиат бикунем. квартираи фурӯшӣ бачаҳо азиз, нигоҳ кунед ака. квартираи фурӯшӣ якхонага квартира ҳолати коробка дар 12 этаж, масоҳаташ 52 квадратай, ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, анами дом, 12 этаж, 390,000 ҳолати коробка. доми 25 этажа, хона дар 12 этаж дар наздикии бозори Шоҳмансур, зелёни бозор, дар наздикии мактаби 65 қарор дорад. сохтмон баъди 1.5 сол буд мешавад. пешакӣ мегем, чизе ки ҳастай бояд мо шумо чо кунем, бифаҳмонем, бигем, баъдан шумо занг занен масъя кунен. 1.5 сол пас сохтмон тамом мешавад. 390,000 аз номи канали мо дӯстон занг занен. 52 квадратни метр. квартираи фурӯшӣ навбатӣ дуҳуҷрага квартира 54 метри квадратӣ дар ҳами дом. ҳолатҳои коробкаша бисёртар навор мекунем, чунки нархи навои хонаҳое ки ремонтай бениҳоят қиматай дӯстон. ҳамин хонае ки мебинен 11 этаж 54 квадрата духонага беремонт коробкаш 389,000. ана ҳами 54 квадрата ремонтдорш боша агар шояд 600,000 650,000 боша. ба ҳам хотир коробкаша ки мемонем бисёртар, мардуми мо бисёрш устуҳай бачаҳо, устуҳай худтон ремонт мекунен, зиндагиро сар мекунен. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, духонага, масоҳати 54 квадрат дар 11 этаж, бинои 13 этажа, 2 лифт дора. хона бо кирпич сохта шуда аст ва хонаҳо ҳолати коробка перегородкоашан ҳастанд. квартираи фурӯшӣ навбатӣ дӯстон 350,000 сомон, ремонтҳои хушрӯак кардагӣ, 24 квадрата, як хона 24 метри квадратӣ, 4 этаж, Шоҳмансур, Душанбе, 350,000 сомонӣ. ози чанд буд? 54 квадратара 390,000 буда ҳолати коробкаш. анаи 24 квадрат ремонт дорад 350,000. диден чӣ хел разин саи калон дора нархи наво. якхонагаи фурӯшӣ дар Шоҳмансур, кӯчаи Назаршоев, 265 дроб 1. хоб 265, 24 квадрат, бинои 4-ошиёнаи Саюзӣ мега дар 4 ошиёна қарор дорад. масоҳат 24 квадрат, хона дар охири маршрути 16. харидори серьёзна дар WhatsApp муроҷиат карда метонен.
دوستان باز کвартираи фурӯширо нигоҳ кунед. 38 квадрата, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, дуюм этаж, духонага. Духонага 38 квадрат, 359,000 сомонӣ. чизе ки ҳастае мо ҳаракат мекунем, арзоноша навор мекунем. фикр накунед ки аида арзоно шояд боша. дӯстон вақте ки боша ку ҳами Саудо ТВ ду канал дора, реклама мекуна, не ки нестай, ҳаракат мекунем, арзоноша навор кунем. ито комментарияда гап мешнавем ки хонаҳои шумо беҳад қиматае. Набоша чӣ рамонем бачаҳочо. духонага 38 квадрат, димошона, ремонти ҳамин ҳолат кардагӣ медрои зиндагӣ мекунӣ, иваза мешава суроға поёни гипразем пахтакор аз заправкаи Фирӯз 300 метр поёнтар. срочна бо арзон мешава, техпаспорт дора, иваза мешава, ҳозираша 359,000 сомонӣ. 38 квадрат метр ремонто созам бад нест бачаҳо. квартираи навбатӣ Ленинград, гардиши Ленинград ҳамин домда қарор дорад. коробка Душанбе, Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ. дуҳуҷрагаи масоҳати 41 квадрат метр, 8 этаж. дом тайёр, иҷозати ремонт ҳастай, техпаспорт дора. 230,000 сомонӣ. дар 230,000 сум савдош мекунанд. ватсапшон 53 85 аз уми канали Саудо ТВ 01. дӯстон метавонен занг бизанен, фикротона комментария кунен, токая хаб мекунен, лайкотона монен, подписаться кунен, подписаться ра медонен ча бачаҳо. вақте ки обуна шиден, хонаҳои арзон ки мо дар оӣ кадан, мо реклама мекунем, шумо да уведомление мерава ва ҳаракат када хонаҳоро аввал тамошо кунен. дӯстон шояд ҳолатҳое мешавад ки бо ҳар як баҳонаи зиндагӣ, бо ҳар як мушкилиҳои зиндагӣ хонаҳоро арзонтар мегузоранд, шумо мегирем бачаҳо. квартираи фурӯши навбатӣ мо як ҳуҷрага квартира дар Соколни этаж 34 квадрата ҳай. подвалда қарор дорад. чизе ки ҳаст пешакӣ мегем. нашава ки бо занг занена ждат ки ай кор мебарам, акара занг мезанам, мерам мегирам, вақтам хуш мешава 280,000 дама як 34 квадрата мегирам. хел не. Соколни этаж подвал бача азиз 280,000 сум. ватсапшон 0202 ахирчай гипразем пеши мактаби 91 деҳқонбозор этаж Соколни 280 аз уми канали мо дӯстон занг занен. хонаҳо арзонанд, қиматанд, фикротона наисонен. баъдан дӯстон вақте ки хона равон карден, ҳаракат карда, хонаҳотино видеонавори фасон карда равон карда монен. худо хоҳад реклама мекунем дар якчанд каналҳои ютуби ва дар тикток, дар инстаграм. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунем иншоаллоҳ. квартираи фурӯшӣ ҳастаи духонага квартира 8 этаж 57 квадрат метр, таи 60 квадрат, Зарафшон, Душанбе 439,000 сомон. адресоша гӯш кенакун. кухни, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавӣ. медрои зиндагиро сар мекунӣ. падезо тоза, лифт кор мекуна, об светош проблема нестай. дар Зарафшон доми Маст Эрок, лави роҳи калон, 5 блок, бечизу чораш 439,000 сомонӣ савдо карда мешавад. Саудо ТВ тикток дора, Саудо ТВ инстаграм дора, Саудо ТВ ду ютуб канал дора. яке каналаш Саудо ТВ, дуюм каналаш тамошо кесин Саудо ТВ 01. хонаҳоро бисёр рӯй мекунанд, ҳаракат мекунем ки дар якчанд сайтҳо реклама карда фурӯша бигзорем бача азиз. чунки тамошобинои ҳар канал ҳар хела ҳастай, ба ҳам худир мо ҳаракат мекунем дар якчанд сайтҳо реклама кунем, зудтар фурӯшем бачаҳо. боз квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага квартира 4 этаж 38 квадрат метр, 415,000 нарх, гипразем Душанбе дар пушти заправкаи Тоҷирон қарор дорад. дом даҳошиёна мебошад, хона дар 4 ошиёна қарор дорад. дом тайёрай, одамо зиндагӣ доранд, хона нав ремонт кардагӣ ҳастай, без обмен, рӯзона тамос гиред. 415,000 7606 ахири рақамҳои соҳибмулкай. метавонед ба дили пир аз номи сомонаи ютуби Саудо ТВ дӯстон занг бизанен. хулас ҳамин хели гапҳо бачаҳо, чизе ки ёфтам, чизе ки роӣ кардем, чизе ки хоҳиш кардем, ҳаракат кардам, ҳамаша хушрӯ када, монтаж када, ҷобаҷо када пешкаштон бикунем. бача лайк амонен нака, дар канал подписаться кунен. медонам ютуб кор намекунад дар Русия, VPN қа тамошо кесен, не ки лайк монда мешава ку охи. лайк абаҷа комментария ку бачаҳо зинда ва сарбаланд бошен дӯстон азиз.